милиса бичка одама проверка карайсан документаша. Хеле гап чапай короче ҷадос карантин серьёзный бад рафтиса дар кӯча одама намебини. Дар кӯча милиса агар одама капа конкретни дакапаца сар мешава барои чӣ гаштеси чӣ кораи ту закон барои ту закон нестай. Исусам хеле саволо мешава. Баъд штрафои беҳтарин штрафо. Ҳай худо нишонати ҳол дақабшон нахӯрдем ягон бор. Мақсад наметони ки бе ҳичи гарди. Манам занагози рафтеса худаш тоққа манам иҷада на. Ози кам тарак болотараки дига мера уҷада дақат милиса мехира ҷарасша мебуран. Манами корхонаҳо деса инами корхонаҳои ва манам тамоми корхонаҳо то ҳатто маҳкама инҷо при мошин бояд бошад. Ҷои пешои корхонада мошино нест, барои ки одам нест, корхонаҳои ҳам кор намекунанд. Ана ҷура на отдели мигратсиони кор мекунанд, на ягон чизи дига. Короче ягон ҷо кор намекунанд. Истарги ягон ҷо кор намекунанд. Бародари манам кӯчаҳо манам раҳравакҳои одамгузар ягон вақт бе одам набудагиай. То ин дараҷаи хеле буданша бовар кунем хабоварӣ надоштем. Неста ягон гапучап. Хам хеле худованд айбат нагардона оқибатша намедонем чӣ гап мешавад.